мисли ҳар касро ҳам осон набуд. барои баъзеҳо инсони хуб будам, барои гурӯҳи дигар бад. аммо аниқ медонам бо ҳама як хел будаму ҳастам. баъзеҳоро дӯст доштам ки сазовор набуданд. баъзеҳоро бовар кардам, аммо сазовори боварӣ набуданд. рост гуфтам, дурӯғ шунидам. хомӯш мондам, бад шунидам. мардумро дӯст доштам, вале дили худам хаста шуд. фаҳмидам ки на ҳама қадр мекунанд, на ҳама ҳамдард мешавад ва на ҳама арзандаи онанд ки бо ту роҳ раванд. бо баъзеҳо ҳатто як қадам гузоштан ҳайф аст. на ҳама чизро ёфтам ки ҷустуҷӯ мекардам. на ҳар касе монд ки умед доштам мемонад. рафиқоне доштам ки дар пушти табассум ниқоб доштанд. маҳфилҳое буд ки дар миёнашон будам, вале худро танҳо ҳис мекардам. бисёр гуфтан намехостам, аммо мегуфтанд. гоҳ дуруст буд, гоҳе носазо. ҳаёт омӯхт ки хомӯш бошам, зеро на ҳама сазовори шунидани ростӣ ҳастанд. инсони оддиро соддаву заиф гумон мекунанд. ба раҳмдилӣ мисли чизи беарзиш менигаранд. ба хоксорӣ пастӣ. аллоҳ доност, ҳеҷ гоҳ тӯҳмат накардаам. шояд барои баъзеҳо идеалӣ набошам, ҳақ бо шумост. инсон бенуқс намешавад. аммо имрӯз дар 33 наметавонам бигӯям ки муваффақам. аммо инсон буданро гум накардам. дилам садо намехоҳад, фақат оромиш мехоҳад. зеро ин қалб дар баробари шодию нишод дарди зиёд дидааст. гоҳе сахт хаста мешавад, фақат оромиш. тамом. мекунад гирья кунӣ, рози дил кунӣ, бахшиш пурсӣ, истиғфор кунӣ, як аз телефона мебурора баланд видеозвонок ага ки намо расидем инаиҷа каъба одами қадаре ку аллоҳ шоҳидай ки шуморо халал мерасонад. гуфти рӯзо асликат мекунад. анаму фикре ки яъне аму ҷиноят ҳама кулли бандаи аллоҳ гуфтем ку хато кардагай ҳама хато мекунад. мехоҳӣ аму хатогӣ дар пеши рӯд биёрӣ, истиғфор кунӣ, бахшиш бипурсӣ, дуо кунӣ. як аз телефонша мебардора баланд видео мекунад ки инҷои хеле ҷои хеле ва дигарро халал мерасоне. шояд ҳамин ибодатон қабул нашава, аллоҳу аълам. барои ҳамин якум рӯз рафтем, шумо монед телефонакотона камера сурат дар кор нест. ба ҳамин чизе даст мекунам, ма хизм мекунам ҷои дар кора ҳам сурат ҳам видео. шумо муҳим ибодатҳоро ба ҷо биёред. ассалому алайкум бародарои намо Қазоқистон, Россия омадем, гузаштем иншоалло соҳ саломат пеши чойхона даем. як чойпӯй мехӯрем иншоалло тарафи Москва раҳакӣ мешем. мошинаҳои замонавӣ дита акадударам соҳ саломат бурдан ина овардан одамои боваракай ина ҳарш ҳамин ҷай насиб бошад. дар хизматам бародаро, ягон нашоди документ ягон чи хизмат бошад иншоалло кортона буд мекунад. бачаҳо дам гирифтаистай дурношон кушодай ба ҳазор мешим мерам ёй зам занен иншоалло коротона буд мекунад. ина акам авоз бин дурношон иншоалло мета насиб бошад. кушода кай ба ҳазор мешим мерам ёй иншоалло ягон камдӣ бошад иншоалло ҳалтон мекунад. дар хизматонам бародаро, ҳамин номрода зам занен иншоалло хизматотон буд мекунад. ассалому алайкум бародаро.